салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд ҷолибтарин хабарҳои олами варзишро бароятон мегӯяд. оғоз мекунем. мавзӯи ҷолибтарин дар миёни корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ин ҳамон амалкарди Криштиану Роналду бар зидди ширкати нӯшокии бонуфузи Кока-Кола буд ки акнун мисли вирус аз масъала ба муд гузариш кард. хабарҳо пайдо шуданд ки баъди Кока-Коларо як сӯ гузоштану танқид кардани Роналду, бренди маъруфи нӯшокӣ таи 4 миллиард евро зарар дид. баъдан сармураббии мунтахаби Русия Станислав Черчесов ба сифати дастгирии ҳамон нӯшокӣ ҳангоми нишасти матбуотӣ сарпӯши як шиша Кока-Коларо кушоду нӯшид. ҳамакнун гап сари Кока-Кола намеравад, балки бетафовут такрор кардани амали Роналду ба қавле муд шуд. дирӯз Пол Погба, нимҳиматгари мунтахаби Фаронса, ҳангоми нишасти матбуотӣ амали Роналдуро такрор кард, вале ин навбат ба ҷои шишаи Кока-Кола шишаи истеҳсоли нӯшокии оби ҷав зарар дид. футболбози 28-сола дар нишасти матбуотӣ аз рӯи миз шишаи ба истилоҳ пиваи ширкати Heineken-ро ки яке аз сарпарастони Евро 2020 мебошад, гирифту ба замин монд ва оби оддиро ба нишастагон нишон доду гуфт ки об нӯшидан дар кор. мисле ки Роналду гуфта буд. расонаҳои иттилоотӣ ҳар амали ба ин монандро менависанд ки фалонӣ услуб ё усули Роналдуро такрор кард. ҳамчунин мегӯянд нуфузи ин нӯшокӣ низ камкам рӯ ба пастравӣ мениҳад. ана чӣ маъно дорад ситора ё машҳур будан як амали одамони бонуфуз ба ҳар соҳае таъсир расонда метавонад? бисёр мехостам ки ин навбат Криштиану Роналду шишаи равғанро як сӯ мепартофт ки нархаш камтарак поин мерафт. боз атрофи ҳамин мавзӯъ ниҳоятан бренди машҳури Кока-Кола зидди Роналду эътироз баён кард ва ин эътироз ба фаъолият ва ҳаёти шахсии Роналду ҳеҷ таъсире нахоҳад гузошт. истеҳсолкунандаи оби нӯшокии газдори ғайриалкоголӣ ширкати The Coca-Cola Company ба амали Роналду аксуламал нишон дод. ширкати мазкур дар ин номаи эътирозиаш Роналдуро ба чизе гунаҳгор накард ва танҳо ҳаминро навишт ки дар интихоби нӯшидани об ҳама озоданд. ҳар нафар таъми алоҳида дорад ва касе чизеро хоҳад ҳамонро менӯшад, нахоҳад не, навиштааст ширкати мазкур дар сомонаи худ ки онро пойгоҳи иттилоотии Yahoo News расонаӣ кард. ёдовар мешавем ки чанде пеш дар нишасти матбуотӣ Роналду аз рӯи миз шишаҳои оби нӯшокии Кока-Коларо сӯи дигар гузошт ки баъдан дар расонаҳои иттилоотӣ ин амали ӯро ба мавзӯи ҷанҷолии Евро табдил доданд. шуморо намедонам, ман ҳеҷ бовар надорам ки Роналду ягон маротиба ҳамин нӯшокиро истифода набурда бошад. масалан агар ман мисли ӯ пул медоштам, шояд ягон маротиба оби оддӣ наменӯшидам. мавзӯе ки ба эҳтиром ва инсонгарӣ рабт дорад. пас аз чанд лаҳза бозии дастаҳои Белгия ва Дания баргузор мешавад. чанде пеш хабар расид ки ба хотири эҳтироми капитани тими миллии Дания Кристиан Эриксен ки дар бозии аввал муқобили тими Финляндия ба сабаби истоди қалб ба замин афтоду ҳоло дар беморхона бистарӣ аст, дар дақиқаи даҳум рафти бозӣ барои чанд лаҳза манъ карда мешавад. инро футболбози дастаи Белгия Ромелу Лукаку ки дар дастаи Интер бо Кристиан Эриксен якҷо фаъолият мебарад ба журналистон хабардор кард ва гуфт ки мо футболбозони ҳарду ҷониб ба хулосае омадем ки ба хотири дастгирии Эриксен дар ин лаҳзаҳои барояш душвор дар дақиқаи даҳум рафти бозиро манъ созем, то мухлисону футболбозон ба кафкӯбиву пираҳанҳои ӯ дастгириаш намоянд, то ӯ зудтар саломатии худро барқарор карда ба ҳаёти солим баргардад. қаблан Ромелу Лукаку дар бозӣ муқобили мунтахаби Русия ба задани 2 гол даст ёфт ки голи аввали худро ба Кристиан Эриксен бахшид. чанде пеш сармураббии мунтахаби Дания Каспер Хюлман гуфта буд ки Эриксен бозии Дания ва Белгияро тариқи телевизион тамошо мекунад. аз ин рӯ футболбозон ба чунин хулоса омаданд. сармураббӣ умед бар он дорад ки ин амалкарди ҷомеаи футболӣ ба ӯ кӯмак мекунад то худро пурқувват эҳсос намояд ва зуд аз бистари беморӣ раҳоӣ ёбад. дар ҷамъи кулли ҷамъияти футболӣ мо тоҷикистониён ҳамроҳан хостори саломатии Эриксен ҳастем. мо бо тими маэстрои футболи Дания ҳамон ба истилоҳ парашюте ки замони бозии мунтахабҳои Фаронса ва Олмон ба майдон фуруд омад, атрофаш хабарҳои нав пайдо мешаванд. ба иттилоъе барои тавассути ярроки снайпер нобуд кардани шахси идоракунандаи он андаки дигар боқӣ монда буд. як аъзои Бундестаг бо исми Йоахим Херман дар дирӯза изҳороташ нисбати ин мавзӯъ қайд кард ки мо вақту соати бозӣ
кули парвозҳоро аз болои майдони Allianz Arena манъ карда будем. Ман боварӣ дорам ки ташкилоти Greenpeace аз ин қарор огоҳ буданд. Снайперҳои мо хушбахтона онро нобуд накарданд ба хотири он ки дар тани парашют навиштаҷоти Greenpeace-ро диданд. Агар Greenpeace навишта набуд, пас мо дар якҷоягӣ бо полис ба қароре меомадем ки ин ҳаракати террористӣ аст ва андаке дигар барои нишон гирифтан монда буд. Ман инҷо ташкилоти Greenpeace-ро гунаҳгор медонам. онҳо бояд ба мусобиқаи пуршукӯҳ халал ворид намесохтанд, гуфтааст Йоахим Херман. ёдовар мешавем ки Greenpeace ин ташкилоти ғайридавлатӣ ва мустақили экологӣ мебошад ва сабаби фуруд омадани парашюти ташкилоти мазкур як нав эътироз бар зидди ширкати нефтии Volkswagen аст ки ҳоло дар Аврупо аз сифат ва вайронкории қоидаҳои экологӣ аз ҷониби ширкати мазкур эроду эътирозҳо хеле зиёд мешавад. акнун мегузарем ба хабарҳои бидуни евро. имрӯз шояд мухлисони Реал Мадрид баъди рафтани Роналду хабари шумтаниро шуниданд. капитани дастаи Реал Серхио Рамос имрӯз маросими видо бо бошгоҳи дӯстдоштаашро барпо кард. ин дар ҳоле сар зад ки сомонаи расмии бошгоҳи шоҳона зери як хабар навишт ки рӯзи 17 июн маросими хайрухуш ба хотири дастаро тарк кардани Серхио Рамос дар назар дошта шудааст. ин албатта барои кулли мухлисони дастаи шоҳона як ҳолати шокро мемонд, вале чанд вақт шуд даста ва Серхио Рамос дар мавриди тамдиди шартнома гуфтугӯ мегузаронинданд. ниҳояти кор онҳо ба як хулоса наомаданду аз Рамос халос шуданд. ин ҳам пешорӯи шартномаи ҳамкорӣ бастан бо Давид Алаба ба миён омад. бошгоҳи ояндаи Рамос то ҳол маълум нест, вале баъди 117 сол инак аввалин бор Реал бозингареро капитан интихоб кард ки ӯ шаҳрванди Мадрид ва ё Испания нест. минбаъд дастбанди капитаниро Марсело ба дасти худ мебандад. Реал Мадрид аз соли 1904 инҷониб капитани даста он футболбозеро интихоб мекард ки аз Мадрид ва ҳудуди Испания бошад. баъди 117 сол ин анъанаро Марсело шикаст. модари Криштиану Роналду Долорес Аверу дар мавриди ояндаи Роналду ҳарф зад ва гуфт ки Криштиану ками кам 3 соли дигар бозӣ мекунад. ӯ гуфтааст ки Роналду ҳоло дар ҳолати хуби варзишӣ қарор дорад ва дақиқан 3 соли дигар бозӣ мекунад. ман бо ӯ ҳарф задам ва бо ғолибияти аввалинаш табрик кардам. ба хотири саломатии ҳар нафари онҳо дар ин мусобиқа дуо мекунам. ман ба тамошои бозӣ ба майдон меравам, шояд вале фақат танҳо дар финал, гуфтааст модари Криштиану Роналду. агар ба ин модар бовар кунем, пас Роналду то 39 солагӣ ҳоло дар майдон аст. барои онҳое ки дар 35 солагӣ худро пир ҳис мекунанд, тавсия медиҳем ки дигар кока-кола нанӯшанд. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки дар канали Ҷавонон медиа наворҳои наву ҷолиб пайдо шуданд ва даромада онро тамошо кунед. ман ссилкаи онро дар комментария мегузорам ва шумо даромада дар наворҳои он лайк гузориду подписатсия кунед. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.